салом дӯстон, масъалаи Криштиану Роналдо то ҳол ҳалли худро пайдо накардааст. Шумо хабар доред ки пас аз моҷарои рухдода дар бозии Тоттенхем амалгари 37-сола аз дастаи асосӣ хориҷ карда шуд. ӯ бо дастаи ҷавонони 21-солаи Юнайтед машқу тамрин мекунад ва бар рӯйхати бозингарон дар рақобати даври қаблӣ бо клуби Челси ворид нашуд. Амалгари португалӣ баъдан барои ин амалаш як нав узр ҳам пурсид. Тенхак ҳам то ӯро ба ҳайат ҷалб нахоҳад кард. ӯ шартҳои худро гузоштааст ва агар Роналдо барои иҷрои онҳо розӣ набошад, пас метавонад дастаҳои нав ҷустуҷӯ намояд. Имрӯз мо дар мавриди ин моҷаро аз охирин навигариҳо шуморо хабардор мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба анҷомшавии худ наздик аст ва моро то рақобатҳо дар пеш интизор аст. Манчестер Сити ба меҳмонӣ Боруссия Дортмунд меравад. Реал Мадрид қувваи худро бо РБ Лейпциг месанҷад. Шахтёрро бозии мушкил дар Шотландия бо Селтик интизор аст. А дар бозии марказии давр бошад, Барселона кӯшиш мекунад қаздияшро аз Бавария гирад. Оё Хави метавонад каталониҳоро ба якашфинала барорад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯша ва канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар масъалаи Криштиану Роналдо мушкилӣ дар он аст ки Эрик Тенхак ӯро дар ҳайати асосӣ намебинад. ҳолати кунуние ки ба амал омадааст барои мутахассиси нидерландӣ имконияти хуб медиҳад то ба мақсади худ расад. ӯ Криштианоро бо як шарт ба дастаи асосӣ бармегардонад. шарт он аст ки Роналдо бояд дар ҳайати асосӣ набошад. Саҳеҳтар гӯем ҳамлагари португалӣ бояд даъвои онро накунад ки дар ҳайати аввалия бошад. агар ҳамлагари 37-сола аз ин шарт даст бикашад, пас Тенхак ба ӯ иҷоза медиҳад ки моҳи январ аз даста равад. Тенхак аллакай нишон дод ки ҷо накардани амалгари португалӣ дар қатори 11 бозингари асосӣ қарори дуруст аст. Манчестер Юнайтед оҳиста-оҳиста дастаеро мемонад ки ҳамагон аз он дар тарсу ҳарос мешаванд. прессинги хуб, идораи тӯб, истифодаи хурсандона имкониятҳои голзанӣ, ҳама ин дар бозии манчестериҳо дида мешавад. як чизи дигареро ки Тенхак ба МЮ баргардон, ин агрессия аст. манчестериҳоро беҳуда деҳоҳо намегуфтанд. рақибон пеш аз ба майдон омадан аз онҳо метарсиданд. бо назардошти ҳама ин метавон гуфт ки будани Роналдо дар дастаи МЮ шахсан барои Эрик Тенхак муҳим нест. ӯ омодааст ки моҳи январ бозингари португалиро фурӯшад. худи ӯ аз ин фурӯш ягон чиз боӣ намедиҳад, аммо бояд як чизро донад ки Криштиану на танҳо як фигураи футболӣ аст. рафтани ӯ аз ҷиҳати бозӣ ҳеҷ таъсири манфиро нарасонадам, аз нуқтаи назари маркетинг Манчестер Юнайтед хеле бой медиҳад, аммо ин масъалаи дуввумдараҷа аст. аз шунидани пуле ки Мбаппе дар дастаи ПСЖ кор мекунад, даҳони одам ду рӯз метавонад кушода истад. ҳамлагари ПСЖ метавонад то 636 миллион евро кор кунад. ин маблағи гуфташуда танҳо то тамом шудани муҳлати шартномаи Мбаппе ҳисоб карда шудааст. агар ӯ қарордоди нав имзо кунад, пас пули бемаҳдудро талаб хоҳад кард. маоши футболбози фаронсавӣ дар як сол дар ҳайати дастаи шаҳри Париж 72 миллион евроро ташкил медиҳад. дар баробари ин ӯ чандин манбаи дигари даромад дорад, аммо пули дар ПСЖ кор мекардааш метавонад як умр барояш бас бошад. бонус барои имзои 180 миллион евроро ташкил медиҳад ки ин миқдор маблағ дар 3 марҳила ба ӯ пардохт карда хоҳад шуд. ҳамчунин Мбаппе метавонад ба бонус барои садоқат ва вафодорӣ пули калон гирад. тобистони соли 2023 ӯ метавонад 70 миллионро ба даст орад. пас он тобистони соли 2024 ин маблағ ба 80 миллион евро афзун мешавад. агар баъд аз ин ҳам Килиан карьерашро дар сафи парижиҳо идома диҳад, пас тобистони соли 2025 ӯ 90 миллион евроро соҳиб мешавад. айни ҳол гуфта мешавад ки Килиан аз мавқеаш дар дастаи ПСЖ он қадар розӣ нест ва метавонад ҳатто дар авзанаи трансферии зимистона аз сафи ин тим равад. бо ин қадар маблағи калон Мбаппе метавонад шартномаи худро харида Месси ва Неймарро ҳам сабой кунад. Хакан Чалханаглу айни ҳол шарафи дастаи Интерро ҳимоя мекунад. ӯ албатта мавқеи худро ҳамеша дар ҳайати асосӣ дорад, аммо чунон ба назар мерасад ки ин футболбоз гум аст. аз ӯ на хабари хуб ва на хабари бад омада истодааст. ҳам то бозӣ мекунаду халос. футболбози турк имконият дорад ки карьерашро дар чемпионати Англия идома диҳад. милониҳо дучори душвориҳои молиявӣ мебошанд. ба ин хотир онҳо мехоҳанд нимҳиматгари номбурдаро дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ба бозор бароранд. аз Албиони Туманпеш дастаи Манчестер Юнайтед ба ин футболбоз диққати
хос равона кардааст. маълум аст ки низоми бозии Тенхак дар МЮ аз хати нимҳимоя вобастагии бузург дорад. барои таркиббороии беҳтари ҳамлаҳо Тенхак натарсида Эриксенро бо дили бемор даъват кард. ҳарчанд аз дигарон ҳаракатҳои оҳистаам дошта бошад, хеле доно ва закӣ аст ва Тенхак инро истифода мебарад. маълум мешавад ки Чалханаглу ҳам чизе дорад ки мутахассиси нидерландӣ дар замири ӯ мушоҳида кардааст ва мехоҳад онро истифода барад. нархи бозингари турктабор 35 миллион евро арзёбӣ мегардад. зимистони дар пешбуда барои Хакан Чалханаглу метавонад хеле гарм оғоз шавад. Bahama Good Evening. Опа, Унай Эмери ба Премьер Лига бармегардад. Дақиқтараш баргашт. Мутахассиси испанӣ расман сармураббии дастаи Астон Вилла шуд. Қаблан Эмери дар Англия бо дастаи Арсенал кор кард. Ин таҷрибаро дар карьераи Эмери метавон талх номид. Ӯ аз дастаи Арсенал бе ягон таърифу тавсиф рафт. Пасон дар Виларреал собит намуд ки метавонад бозии хубро ба роҳ монад. Ҳамин буд ки дастаи ӯ ба даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо баромад. Бавария ва Ювентусро аз сари роҳи худ дур кардан кори осон нест. акнун Астон Вилла пас аз барканор кардани Джерард ба мутахассиси испанӣ имконият медиҳад. Метавон гуфт ки дар муқоиса ба Джерард кори Эмери дақиқан бад нахоҳад буд. Стиви Джи хеле заиф кор кард ва ин далели маълум мебошад. айни ҳол дар шаҳри Бирмингем футболбозони хуб ҷамъ омаданд. агар бо онҳо кори дуруст ба роҳ монда шавад, пас Астон Вилла имкониятҳои беҳтарини роҳ ёфтан ба мусобиқаҳои аврупоиро дорад. Унай Эмери дастаи шаҳри Бирмингемро дар зинаи 14 қабул кард. тибқи маълумоту маоши Унай Эмери дар Астон Вилла дар як сол 7 миллион евроро ташкил хоҳад дод. ба ҳамин тамом бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.